ҳамин чизро бо ройгон бо кӯмак мекунем, соз мекунем. Ай шумо як раҳмат куд то дигоро бинед. ин ки ин гуна иқдомро ки мо гирифтем бори аввал аст, барои мардум ҳайрон нашавед. дар ҳақиқат ҳам мо ройгон таъмир карда медиҳем. салому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки ваъда дода будем ки ҳар нафаре ки агар асбобҳои барқӣ дошта бошаду ниёзманд боша, мо ба ӯ рафта бепул, яъне тариқи ройгон асбобу анҷоми ӯро ройгон таъмир мекунем, ба ӯ медиҳем. Ва имрӯз ба мо муроҷиате шуд ки як тафдоне каме вайрон шуда мондааст. Ба мо муроҷиат шуд ки ана ҳавая мо таъмир карда диҳем ва шумо ин навори моро пайгирӣ кунед, чӣ тавр мо онро таъмир карданашро нуқта ба нуқта ба шумо навор гирифта медиҳем. Видеои мо ҷолиб аст, моро тамошо кунед. Ана ҳози инами айб шама ёфтум ира. Ҳози ина вилкарам задаги ай. Вилкашам мисол иваз мекунем, нав мекунем. Ана ба инҷа переключатель дорам. Тага тени тору тага ҳардуша гирён мекунад. дӯстои азиз, агар шумо низ дар ҳамсоягиатон нафарони ниёзманд ё нафароне ки ҳамин гуна асбобҳо дораду ба таъмир ниёз дорад, ба рақамҳое ки дар зери видео мо гузоштаем шумо муроҷиат кунед. Мо бепул ройгон ба шумо таъмир карда медиҳем. ин ки ин гуна иқдомро ки мо гирифтем бори аввал аст, барои мардум ҳайрон нашавед. дар ҳақиқат ҳам мо ройгон таъмир карда медиҳем, то ки ба шумо як кӯмаке шавад. Ва иншоалло ки дар ин проекти мо то моҳи рамазон калон шуда меравад ва мо кӯмакҳо дар намуди калон ба шумо мерасонем. дӯстони азиз, мо дар ин каналамон тарзи таъмир кардани ҳар гуна асбобҳои барқиро ба шумо нишон медиҳем. Шумо ин гуна видеоҳоро тамошо кунед ва аз уҳдаи ҳама гуна соз кардани ҳамин битаваи техника худатон ба осонӣ мебароед. ҳар чизро ки намефаҳмед дар зери ҳамин видеоҳо комментарӣ нависед, ба мо ирсол кунед. ба мо тарзи римон кардани ӯро мефаҳмонем ё ки ба ҳамон рақамҳое ки мо дар ҳамон вай мондагем дар зери видео ба мо муроҷиат кунед. худатонро бетараф нагиред. ҳар ҷоеро ки нафаҳмидед бисёртар шумо нависед, мо мефаҳмонем ба шумо. дӯстони азиз, мо ин тафдонро таъмир карда баромадем. айни ҳол мо месанҷем ки ин тарзи таъмир кардаи мо чӣ гуна шуд, оё таъмири мо натиҷа дод ё не. дӯстон тамошо кунед, мо месанҷем. рафтем. Ина розетка 120 волт. Бояд лампочкаш ҳамин чароғакш бояд даргирад. Ина даргириф. Ина ключа то охира ма мисол ҳамин даргирондум. Ана иҷа мисол ҳамин чиз даргириф, уже ба кор даромад. Хеле одамо боша, иншоалло дастгирӣ мекунем. шумо бошед канали моро дастгирӣ кунед. Шумо дар ҳама шиносотон роҳӣ кунед, то ки моро бинанд ва нависанд ё ба телефония занг зананд, ҳамхел муроҷиати хишона расона. иншоалло мо дар хизматем. ин акаҷон ку як бор тафтиш кунед ку масад сведа ки задем, ин бояд тено ҷӯш шава, гарм шава. як бор бинед чӣ хела гармай гарм нест. гарма беҳтарин. ина тагу тор ҳардуш кор кардеста иншоалло. аммо мисол бифаҳмонӣ ами то охира тарафи дасти рост
часовояку як до 3 соат мерава тараф итаз то охира кана ҳар ду тен дар мегира як ду ина хеле мекишемш бисёри бад чӣ нашава ина бародаро мо ҳамяка гуфт ки ҳамахе мисол духовка дорем мо омадем ҳамя таъмир кардем ина ҳози дар свет задагем ҳами чиз соз шид иншолло рӯзои нағза истифода мебаранд ба коршон мебият мо дар хизмат мо уже дар шумо ҳастем ҳами ки ягон чиза бо мо омада ҳами чизо бо ройгон бо кӯмак мекунем соз мекунем ай шумо як раҳмат куд то дигоро бина ки ҳамихе чиз и як навигарияйда ҳами и дар ватани худ мо як навигарӣ шид и ҳар хеле ба фикрам карда наметавонам иншолло як раҳмат Mal.